дар доираи бозиҳои даври 26-уми Лигаи олии футболи мамлакат дастаи Истиқлоли Душанбе дар майдони худ тими Файзканди ноҳияи Восеро қабул намуд. Вохӯрӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир шуда бо ҳисоби 5-0 ба фоидаи мизбонон ба анҷом расид. аз аввали бозӣ ташаббус дар дасти футболбозони Истиқлол буд. ҳисобро дар дақиқаи 13-ум Алишер Ҷалилов боз кард. дери нагузашта Шервони Мабачоев бартарии тимашро дучанд сохт. бо ҳамин ду гол қисмати аввали бозӣ ба анҷом расид. дар нимаи дуюми вохӯрӣ низ ҷараёни вохӯрӣ тағйир наёфт ва афзалият дар дасти мизбонон боқӣ монд. Манучер Ҷалилов дар дақиқаи 52-ум голи сеюми тимашро вориди дарвозаи Файзканд сохт. дар дақиқаи 73-ум бинобар қоидати тезии меҳмонон довар ба дарвозаашон пеналти таъин намуд ки онро Манучер Ҷалилов бо муваффақият вориди дарвоза сохт ва ба ин васила муаллифи дубл гардид. нуқтаи ниҳоиро дар ин рақобат Рустам Соиров гузошт. Рустам дар дақиқаи 82-ум ба задани гол даст ёфт. пас аз анҷоми вохӯрӣ дар як фазои тантанавӣ маросими ҷоизасупорӣ ба барандагони медали тиллои чемпионати имсола доир гардид. ёдовар мешавем ки бошгоҳи Истиқлоли Душанбе ду давр қабл аз анҷоми мавсим унвони қаҳрамониро ба даст овард. ин даҳумин унвони чемпионӣ дар таърихи Истиқлол ба ҳисоб меравад. қаблан бошгоҳи Истиқлол дар солҳои 2010, 2011, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019 ва 2020 ғолиби Лигаи олӣ гардида буд. лозим ба ёдоварист ки шогирдони Виталий Левченко имсол на танҳо дар чемпионати дохилӣ балки дар Лигаи чемпионҳои Осиё низ баромадӣ арзанда намуда ба даври ҳаштякниҳоии Лигаи чемпионҳо баромада буд. дар доираи ҳамин давр рақобати дастаҳои Хатон ва Душанбе баргузор гардид. вохӯрии мазкур дар варзишгоҳи марказии шаҳри Бохтар баргузор гашта бо ҳисоби 3-1 ба фоидаи шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев хатм шуд. пайти аввали ин майдондорӣ бидуни задани гол ба анҷом расид. дар дақиқаи 57-ум ҳамлавари дастаи соҳибони майдон рақами 3 Нуриддин Ҳамроқулов аз иштибоҳи дарвозабон истифода бурда тӯбро дохили дарвозаи дастаи рақиб намуд. бо гузашти 10 дақиқаи дигар боз ҳам Нуриддин Ҳамроқулов бо кӯмаки ҳамдастагонаш голи дуюми худ ба дастаашро дохили тури дарвозаи тими Душанбе намуд. дар дақиқаи 69-ум футболбози рақами 88 Душанбе барои қасдан қоида вайронкуниаш аз ҷониби довар корди сурх гирифту майдон ба дар шуд. ҳамлагари дигари тими Хатлон Парвиз Баки Ахунов низ голзанӣ намуда ҳисобро 3-0 кард. 6 дақиқа мондан то анҷоми ин рақобат Тете Нерик аз ҳайати тими Душанбе бо голи задаи худ ба ин вохӯрӣ нуқта гузошт. ёдовар бояд шуд ки дастаи Хатони шаҳри Бохтар дар ҷадвали умумии Лигаи олии футболи мамлакат дар зинаи панҷум бо касби 36 имтиёз мавқеъ гирифтааст. дар мавсими имсола дастаи Душанбе ба Лигаи олӣ хайрхуш намуду ба Лигаи якум баргашт, зеро ин даста дар ҷадвали чемпионат дар ҷои охирон бо касби 18 имтиёз ҷой дорад. дар дораи даври 26-уми Лигаи олӣ дар минтақаи суғд дерби шаҳри Хуҷанд доир гардид. бошгоҳи Хуҷанди Хуҷанд дар майдони 20-солагии Истиқлолият дастаи Эсхатаро қабул намуда бо ҳисоби 2-1 зафар ёфт. дар дақиқаи 38-ум Дилшод Каримов аз ҳайати Эсхата нохост тӯбро вориди дарвозаи худӣ намуд. қисми аввал бо бартарии як голи дастаи Хуҷанд хатм шуд. дар дақиқаи 68-ум легионери дастаи Хуҷанд Артём Сердюк бартарии бошгоҳи Хуҷандро ду боло кард. голи ягонаи дастаи Эсхатаро Иброҳим Ишонхонов дар дақиқаи 75-ум ба самар расонид. ҳамин тавр ноиб қаҳрамони мавсими ҷории Лигаи олӣ ғалабаи навбатиашро дар ин мавсим ба даст овард. дар даври 26-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи олӣ дастаи Равшани шаҳри клуб дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакиро қабул намуд ки ин бозии охирини хонагии Равшан дар майдони худ ба ҳисоб мерафт. ёдрас мешавем ки ҳам дастаи Куктош ва ҳам дастаи Равшан дар бозиҳои охирини худ барои боқӣ мондан дар Лигаи олӣ талош варзида истоданд. ҳамин буд ки аз дақиқаҳои аввали бозӣ ҳар ду даста барои ба даст овардани натиҷаҳои дилхоҳ талош меварзиданд. дар дақиқаи 10-уми қисми аввали бозӣ бошад нахуст меҳмонон бо як бозигузории хуб ба задани голи аввал шараф
дастёб шуданд ки голи мазкурро ҳамлавари дастаи меҳмонон Азизбек Султонов ба самар расонид. Дар қисмати аввали бозӣ чанд ҳолати дигари голзанӣ барои ҳарду даста фароҳам гардид, вале дастаҳо бо ҳисоби 1-0 бар нафи дастаи меҳмонон ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми бозӣ бошад, боз ҳам меҳмонон ҳамлаҳои худро ба дарвозаи дастаи Равшан афзун мекарданд ва ниҳоят баъди ҳамлаҳои пайдарпай ҳимоятгари дастаи Равшан ба хатогӣ роҳ дода ҳамлавари дастаи Куктошро аз пой афтонид ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи пеналти таъин намуд. имконияти мазкурро боз ҳам Азизбек Султонов дар дақиқаи 60-уми бозӣ тавонист ки ба гол анҷом диҳад ва бо ҳисоби 2-0 дастаи Куктош ба пеш баромад. баъди голи дуюм дастаи Равшан ҳамлаҳои худро дар назди дарвозаи рақиб афзун намуд ва ниҳоят дар дақиқаи 64-уми бозӣ бо як бозигузории зебо ҳамлавари дастаи Равшан Аваз Қамчинов тавонист ки голи нахусти дастаашро дар дидори имрӯза ба тури дарвозаи рақиб занад. дере нагузашта дар ҷаримагоҳи меҳмонон боз ҳам Аваз Қамчинов тӯбро соҳиб гардид ки дар ин ҳолат ҳимоятгари дастаи Куктош ӯро аз пой афтонид. довари марказӣ дар ин ҳолат бе ягон шубҳа зарбаи пеналти таъин намуд ва Далер Шомуродов тавонист ки ҳолати мазкурро дар дақиқаи 75-ум ба гол табдил дода ҳисоби бозиро мусовӣ 2-2 намоянд. барои боқӣ мондани дастаи Равшан дар Лигаи Олӣ мусовӣ дар ин бозӣ кофӣ буд, вале баъди ба ҳуҷум гузаштани ҳимоятгарони дастаи Равшан ниҳоят ба дастаи меҳмонон имкон фароҳам гардид ки дар як контрҳуҷум тӯбро соҳиб шуда бо кӯмаки Амирҷон Сафаров дар дақиқаи 86-уми бозӣ голи ғалабаоварро вориди дарвозаи соҳибони майдон намуда 3 имтиёзи заруриро ба даст оваранд.